дӯстони азиз, дар ин ҷо мехоҳам дар бораи хизматрасонии ошхонаи шукрона шумода маълумот диҳам. Воқеъ аст, дар чораҳаи диагностика бисёриҳои ошхонаро аз рӯи табақаҳои тандурии машҳуршон мешиносанд. Марҳамат беҳад бамазза тайёр мекунанд. Табақаҳои тандуришона ҳатман шумода тавсия метиҳам дархост кунед. Доставка доранд. Нархошонам нархҳои дастрасай. ҳозир ворид мегардем. Аз дохил фазои ин ошхонаро ман шумода пешниҳод мекунам. дӯстони азиз, инчунин дар ин ҷо шумо метавонед тӯю маъракаҳоятона дар сатҳи олӣ гузаронед. Хизматрасонишон беҳад хубай. Ина бинед, кабинаҳоям доранд, манами хелваёям доранд. Хулас беҳад фазои хуб дора ин ошхона. бо метавонед рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависта ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавед. Тамоми намуди хӯрокҳои миллӣ ҳаст. Инчунин кулчаву нону дигар чизам заказ қабул мекунанд. Беҳад кулчаҳои бамазза доранд. Нархошон 2.5 сомон ҳаст подзаказ, баъд бо 5 сомона доранд. Хулас дӯстони азиз, ҳатман омада як маротиба ин фазои беҳад хуба бинен аз пеш. Боварӣ дорам ки писандтон мебиёяд.